маҳсулоти хӯроквориро чӣ тавр нигоҳ медоранд? Асосан мо хӯроквориро дар намуди асл, яъне табиӣ истеъмол мекунем. Аксари хӯроквориҳо аз таъсири бактерияҳо, равшанӣ ва ҳаво ба зуддӣ вайрон мешаванд. ҳоло маҳсулоти хӯроквориро асосан дар ғилофҳои вакуумӣ ҷойгир мекунанд, яъне тариқи беҳаво гардонидан онро аз вайроншавӣ эмин медоранд. дигар маҳсулоти хӯрокворӣ дар борбасти пластикӣ ва ё коғазхалта печонида мешаванд, то ин ки онро ба ин роҳ нигоҳ доранд. маҳсулоти тару тоза ба мисли гӯшт, моҳӣ ва меваҳо бояд дар давоми 1-2 рӯз истифода шаванд. боз дигар усулҳои нигаҳдории маҳсулоти хӯрокворӣ чун хушккунӣ ва дар намак хобондан мавҷуданд. ҳангоми хушккунии маводи ғизоиро чанд ҳафта дар офтоб ё ҷойи бенам мемонанд. дар ин муддат моеъи таркиби он бухор мешавад ва маҳсулот хеле вақт вайрон намешавад. дар намак хобондан намаккунӣ асосан бо мақсади пешгирӣ намудани афзоиши бактерияҳо дар таркиби хӯрок анҷом дода мешавад. яхдон низ дар давоми чанд рӯз барои тару тоза нигоҳ доштани хӯрок кӯмак мекунад. маҳсулоти яхкунонидашуда низ дар рӯзгор то рафт бештар маъмул мегардад, зеро мо метавонем онро чандин моҳ нигоҳ дорем. роҳҳои дигари нигаҳдории маҳсулот консерва кардан ба мисли мармелад ва мураббо ё ин ки ҷем тайёр кардани он низ ниҳоят мувофиқу муносиб мебошад. ҳамватанони азиз, агар ин маслиҳатҳо ба шумо даркорӣ бошад, лайк ва подписасияро фаромӯш накунед. раҳмат барои дастгирӣ ва эҳтиром.